ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигаҳбонт бошад. Бародарони қандам, ба диққат гӯш кунед. Яке аз шогирдони беҳтаринам Илҳомдин шери худо, алҳамдулиллоҳ ки ин баъди бо аз пеши мо рафтан бо бисёр сола омӯхид сола ма наметавонам аз пешуни хун гирифтан, яъне ки бо хеле бо мезанад мехчӯшад. Хеле бо плюс касапра бисёр сар архид кард. имрӯз алҳамдулиллоҳ ба розиги Парвардигор иншоаллоҳ ҳуй карда ҷои ҳиҷомаи худша дар метрои Котелники адреси паркови маркови дар экран навиштаги дар ҳамунҷа. Рақамҳо дар рӯи экран иншоаллоҳ биёед питабочка, касаправ, мақсад бо чанд аппарат муқим рақам баъзе чиза дар экран бушам мемонам. Ҳамаи намунча дора, ҳамаи ҳамин хизматрасонӣ 2500 рубл. Питабочка, душ, массаж, касаправ ҳамаша мекунӣ 2500 рубл. Аммо ай пешони хун мегира бо адели вай 1000 рубл. Агар касе пора мегира, на пора мисол мегим, вай барои ами одамои гаймарити сар фара ҳул мекунад, барои ҳам хеле хуб. Рамон сан хабдин. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Марҳамат кин, мунав шудагим алҳамдулиллоҳ. Дуюм салом мунай дамиҷа, якташта суче, якташта дамиҷа. Ҳатман касоне ки айноми ахир буҷон ҳуҷбу гап мезанад, як духи бу падаркаш мекунад иншааллоҳ. Бо корборту соз. Хулоса фаромӯш накунед. Видеоро паҳн кунед, лайк, комментарҳои хуб, раҳмати худо. Видео хуб ҳақай дӯстони азиз паҳн шунед. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.